салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ ва як мошин мебошад. Эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестед, подписатсия кунед, лайк монед, дӯстони дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай. Ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, мошини фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. Бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем. Рекламаш 20 сумай. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фердавсӣ. Дукомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 41 метр квадрат нархаш бошад. 175 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. Квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи замини фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Ҷаман. 6 сотиқ замин, 2 дар хонаи временка дора, оғила анҷомхона, ҳоҷатхона, 20 дона дарахти мевадиҳанда ва об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. нархаш бошад 170 000 сомонӣ бо савдо мешавад. ремонти хуб дора, фақат даромада зиндагӣ мекунед ва се тарафи хона маҳкам карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. дар рақамҳои имо WhatsApp ҳастак. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар наздики аэропорти кӯҳна. дукомната квартира дар 6 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат нархаш бошад. 170 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак мошини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, мошини Mercedes Sprinter, соли бароишаш 2008, коробка механик, сӯзишвориш бошад саралка, яъне дизел. нархаш бошад 127 000 сомонӣ бо савдо мешавад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби мошин маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар наздики Сӯзо, бозори Меҳригон. дукомната квартира дар 9 этаж қарор дорад. 44 метр квадрат нархаш бошад. 162 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира бошад айни ҳол коробка. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 13 микрорайон. дукомната квартира дар 5 этаж қарор дорад. 43 метр квадрат нархаш бошад. 165 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол бошад коробка. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар Бохтар, Қурғантепа, райони Нихӣ. дукомната квартира дар 5 этаж қарор дорад. 57 метр квадрат нархаш бошад. 200 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи замини фурӯшӣ дар Бохтар, Қурғантепа, автовокзали Умари Хайём. 2 сотиқ замин, 3 дар хона. нархаш бошад 170 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина хонаи замини фурӯшӣ дар Бохтар, Қурғантепа, Улия ҷамоати деҳаи Пахтакор. дукомната
15 сотиқ замин нархаш бошад 85000 сомонӣ боз савдо мешавад. обсви дуюми ҳаст ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%, ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар бохтар қурғантепа, райони кривое, дукомната квартира дар 3 этаж қарор дорад. 55 метр квадрат нархаш бошад. 190000 сомонӣ боз савдо мешавад. обсви дуюми ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%, квартира бошад айни ҳолу коробка. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам.